ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут TG қарор доред ва мо имрӯз дар бораи марҳилаи вазнпартоии Фаридун Одилов ва дастгирӣ кардани Самандар Муродов ва дигар хабарҳо гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер када чой кабута дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хабарҳои ҷолиб дар пешанд. Рафтем. Дӯстон, пеш аз саршави видеоролика ҳама шумо хоҳиш мекунем ки ба Инстаграм мо обуна шавен, чунки мо хабарҳои ҷолиба аввал дар уҷа пешкаш мекунем, баъд аз он боша дар YouTube. Ссилка Инстаграм дар описанияи видео. Терминатори тоҷик Фаридун Одилов дар марҳилаи вазнпартоӣ яъне весагонка қарор дорад ва бо ҳамроҳии ҳамдастагони худ ва мураббии худ марҳилаи вазнпартоиро пушти сар карда истодааст. Хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC мебошад. Фаридун 29 солаи. Рекорди касбии Фаридун 12 ғалаба, 2 бохт ва 2 мусовӣ мебошад. Аз серияи ғалабаҳош боша 5 то. Аз 12 ғалаба Фаридун 6 тоашро бо тариқи нокаути техникӣ ба даст оварда буд. ҳамакнун рӯзи 10 декабр дар шаҳри Москва дар аренаи Венер Усманова Фаридун ҳамаи бародарони тоҷики худро интизор аст. ҳамчунин бародарон ва ҳамдастагони Фаридун бо нияти ғалаба ва бурбории Фаридунро дастгирӣ карданд. Самандар Муродов менависад: иншаллоҳ ғалаба ака. Беҳрӯз Зуҳуров: аллоҳ ғолибията насибат гардона бародар. Акнун ҳозир боша наворҳои вазнпартоии Фаридунро тамошо мекунем. ҳамчунин Фаридун Одилов ба бародарон ва мухлисони худ муроҷиат кард ки имрӯз омада ӯро дар пресс-конференсия дастгирӣ кунанд. Марҳамат, суханҳои Фаридунро гӯш мекунем. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. ва дӯстон, мехоҳам ба диққати шумо расонам ки ба наздикӣ промои Фаридун Одилов бо забони тоҷикӣ мо пешкаши шумо мегардонем. ҳатман тамошо кунед. фардо боша аз куҷо соати чанд турнира тамошо карданша пешкаштон мекунам. ба ҳамин хотир ба шабакаи мо обуна шавен ва зангулачаро барои видеои оянда гирён кунед. ма бо шумои паси видео ва хабарҳои ҷолиб мешавам. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи Нокаут TG бошед. то видеоролики навбатӣ, хайр.